ҷаҳони муосир бо таҳаввулоту дастовардҳои бузурги илмию эҷодии инсон ба пешрафту тараққиёти бештар ноил мегардад. инсон барои расидан ба дастовардҳои бузургу нодири илмию технологӣ, дастрасӣ ба иттилооти фаврӣ ва омори мушаххаси ҷаҳонӣ, иқтисоди рақамӣ, ҳукумати электронӣ ва рушди инфрасохтори коммуникатсионӣ пайваста дар пайи навоварӣ ва ихтироъкорӣ аст. илму дониш ва ташаббускорию нерӯи тавонои иҷодӣ инсонро дар зиндагӣ ҳамеша муваффақ мегардонад. бо кадом роҳҳо метавон ба дастовардҳои илмию технологӣ ва иҷодӣ ноил гардид? китоб ва дониш, илм ва навовариҳою ихтироот, омӯзиш ва аз худнамоии фанҳои табиӣ, дақиқ ва риёзӣ воситаи асосию боэътимоди таъмини пешрафту тараққиёти бештари давлат ва зиндагии шоистаи мардум. тадбирҳои саривақтӣ ва муассири давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон. эълони соли 2010 соли маориф ва фарҳанги техникӣ. солҳои 2020-2040 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф ва озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат. аз имконоту шароити мувофиқи омӯзишу аз худнамоии фанҳои табиӣ, дақиқ ва риёзӣ дар мамлакат самаранок истифода менамоем ва ҳамқадам бо ҷаҳони муосир мегардем. илму дониш дастовардҳои моро бештар ва сатҳи зиндагиамонро боз ҳам беҳтар мегардонад. озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат василаи пайвастан ба ҷаҳони муосир.